студияи Садриддин тӯли 20 сол аст ки дар хизмати шумост. ҳамакнун студияи Садриддин фаъолияти худро на танҳо дар шаҳри Исфара, балки дар шаҳри Қазон ва тамоми шаҳрҳои Федератсияи Россия ба роҳ мондааст. агар хоҳед ки тӯи арӯсӣ, тӯи суннатӣ, зодрӯз, шабнишинӣ ва ё дигар намуди чорабиниҳои шумо бо сифати аъло ва таҷҳизоти муосир наворбардорӣ ва танзим шавад, пас мо дар хизмати шумоем. ба мо муроҷиат намоед.